با یکی از نماینده‌های فدراسیای روسیه در این موضوع صحبت نمودند. دیر در مدت 4 ماه شما دسترس کرده میتونید. برای دسترس نمودن وین بلیت با پرداخت کردن 26880 سومون ما از شرکت شفا فرما با شما یک چند داروهای طبابتی را توصیه می‌دهیم. اپیمدیوم نیا پاستا برای قوه مرد را زیاد کردن و اینچنین طبابت و داروها برای زیاد کردن ریش و موی سر، داروها برای گردش خون را خوب کردن و اینچنین حجامه کردن برای همه دردها. حتما به رقم‌های شرکت زنگ زده از نام کانال یوریست جی مراجعت کنید. شرکت شفا فرما برادران تاجیک در خدمت ما و شما میباشند. السلام علیکم به همه تماشابینان برنامه‌های ساربان سفرов. тамошобинони азиз, дар видео лайк мондана фаромӯш накунед ва то охириша тамошо кунед. Тоҷикистон ва Федератсияи Россия таҳкими ҳамкориҳо барои амалӣ намудани фаъолияти меҳнатӣ ва ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои муҳоҷирони кориро дар давлатҳои муҳим арзёбӣ намуданд. манбаъ хабар додааст ки ҳайати гурӯҳи кориро аз тарафи Тоҷикистон муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Шаҳнозаи Нодирӣ ва аз ҷониби Федератсияи Россия иҷрокунандаи вазифаи сардори сараёсат дар умури масъалаҳои муҳоҷирати Вазорати корҳои дохилии Русия хабар доданд. ҳамзамон зимни ҷаласа иштирокчиён дар бораи вазъи муҳоҷират, мубодилаи омори байни тарафҳо дар самти муҳоҷирати меҳнатӣ ва тағйиротҳо дар қонунгузории тарафҳо оид ба фаъолияти меҳнатии шаҳрвандони хориҷӣ мубодилаи афкор намуданд. ҷониби Русия вобаста ба корҳои анҷомдодашуда барои таъсиси марказҳои омодагӣ пеш аз сафар дар кишварҳои асосии интиқолдиҳанда аз ҷумла Тоҷикистон маълумот дод. муовини вазири меҳнат ва муҳоҷирати шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо яке аз намояндаҳои Федератсияи Россия дар ин мавзӯъ суҳбат намуданд ва аз ҷониби Федератсияи Россия инчунин қайд намуданд ки барои ҳар як шаҳрванди хориҷие ки ба Федератсияи Россия сафар карданӣ мешавад дар давлатҳои Осиёи марказӣ марказҳои муҳоҷират барои тахт кардани ҳуҷҷатҳои худшон рӯзҳои наздик ифтитоҳ карда мешавад. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Сафар Гадоев нависондаи: ака гражданин дар основании падар супурӣ дар чанқа мегириш, ҳоло 18 сола набромада бошӣ, 17 сола бошӣ. дар ҳолате ки ба воситаи падар ё ки модар шаҳрвандӣ гирифтанӣ мешен, дери дар муддати 4 моҳ шумо дастрас карда метавонед. Саадуллоев нависондаи: ака дар бораи хизмати пулакӣ маълумоти пурра бите. ака мо ҳар вақте ки хоҳем метавонем ваени билети пулакиро бихарем бе монеа. ё бисёри одамо мегӯянд через квота ҳар одам гирифта наметавонад. маълумоти пурра бите. барои дастрас намудани ваени билет бо пардохт кардани 26880 сомон шумо мерем ба военкомати ноҳияи Хитон муроҷиат мекунед ва дар рӯйхат ҷои холӣ ки боша номнавистон мекунанд, амонатбанк мерен, суратҳисоби махсус мебоша, пула пардохт мекунед. ногуфта намонад ки яку якбора ҳамаро қабул карда наметавонанд. дар ҳама призов як шумораи муайян барои пардохт кардани пулакӣ қабул карда мешавад ва дар ҳолате ки шумо пула пардохт карден, дар муддати 1 моҳ соҳиби ваени билет мешавем бо тавассути хизмати алтернативӣ, яъне ки дар соҳи ваене мехонен 1 моҳ. азиз Туразода нависондаи: салом алейкум акаи Сорбон, виезд сахт бошад, дигар шаҳр рафта мешавад, самолёт қатӣ, ягон проблема намешавад. аз Питер город Иванова. бародари азиз, дар ин бора ман ягон тавсия додан наметавонам шуморо, чунки мақсад шуморо депортатсия мекунанд, баъзед аз дохили Федератсияи Россия берун намебироен. агар ки дуюмбора дастгиртон кунанд, метавонанд ки бубаранд дар сахр ва 1 моҳ ё 2 моҳ маҳкамтон кунанд дар спецприём ва ё ки боз метавонанд 1 умра депортон кунанд. ба ҳамин хотир ма дар ин борае ки мушкилиҳо дорен депортон кардагиян ягон тавсия наметиҳем ба шумо. нафароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва ба шумо духтури дандон лозим бошад, пас ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. барои сафед кардани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, барои дандонро пломба мондан, ба ин рақамҳо дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. бародарони тоҷики мо дар хизмати шумо мебошанд. Али Муродов нависондаи: салом алейкум ака, виезд маҳкам бошад, через шинос ҳуй карда мешавад, через шинос ҳуй карда намешавад, вале видварения кардагӣ бошанд, шумо метавонед ки абжалватса кунед, агар ки роҳҳош боша кушода мекунанд. Саид нависондаи: салом алейкум Сорбон, паспорти видножительства доштум, аннулировать кардам, 15 рӯз срок додам, метавонам через суд
айсар тоғрӣ кунам бигирам паспорт, илтимос ҷавоб де. метавонӣ ки обжаловатса кунӣ, вале дар ҳақиқат ки бе ягон асос аннулироват кардагӣ бошанд, баъдан бо тариқи адвокатҳо проблемата ҳал карда метавонӣ. Вале агар ту бо тариқи ягон нарушение аннулироват карда бошанд, ҳамин вид на жители свайтара ягон роҳ надора ки барқарор кунӣ ё ки депортат карда бошанд, агар депортаҳоӣ кунӣ. Насимҷон нависонда: салом алейкум, акамара уголовни дела кушодагиянд, чӣ мешавад суд файрод кардан? Уголовни дела нисбати ту, яъне ки парвандаи ҷиноӣ оғоз кардагиянд, вобаста аз ҳамун статьяш мебошад ки кадом статья қати парванда оғоз кардагиянд. барое ки баъзе аз статьяҳое ҳастанд ки дар қисмҳои аввалшон бо тариқи пардохт кардани ҷарима метавонанд ки аз сари суд озодат кунанд, вале боз ҳаст баъзе статьяҳое ки ҷарима пардохт кардан надора. бародар Темур нависонда: браҷон 28 солара мебаранд, хизмати ҳарбӣ шахсе ки 28 сола шуда даъват карда намешавад. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад.